Салом дӯстони азиз. Идома медиҳем ба ҳал кардани масъалаҳои Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ. Имрӯз расидем ба тести шашумаш. Тести шаш ва шарташро мехонам. Индуксияи майдони магнитиро дар маркази ноқили ҳалқамонанди ҷараёнаш 0,5 ампер ва радиусаш 25 сантиметр ёбед. Муҳитро вакуум пиндоред. Яъне ки ба мо ягон ҳалқае дода шудааст, ки аз он ҷараён мегузарад ва мо бояд ёбем майдони магнитиро, индуксияи майдони магнитиро дар маркази ана ҳамин ҳалқа. Яъне ягон ҷараёни и аз он убур мекунад, мо бояд дар маркази он индуксияи майдони магнитиро пайдо кунем. Албатта мувофиқ қоидаи дасти рост агар онро пайдо кунем, он ба боло самт мегирад. Самти он ба боло равон мешавад. Индуксияи майдони магнитӣ. Ва албатта формулаи онро, исботи формулаи индуксияи майдони магнитӣ дар маркази ҳалқаро мо дар яке аз наворҳои қабл аллакай карда будем исботи онро, ки дар он ҷо исбот кардем, ки B баробар мешавад барои маркази ҳалқа ба мю нол и тақсими 2r. Яъне тести шашуми ин масъаларо шумо метавонед фақат дар ана ҳамин формула қиматҳои ададиро гузошта ҳисоб кунед. Биёед инро қиматҳои ададиро гузошта ҳисоб мекунем. Мюи мо албатта як аст, чунки дар он ҷо гуфта шудааст, ки муҳитро вакуум пиндоред. Барои вакуум мю баробари як аст. Мю нол ин 4 пи зарби 10 дар дараҷаи 7 ё ки минуси 7. Ҳозир як бор ман дар ин ҷо ҳисоб мекунем. Мюи мо 4 пи зарби 10 дар дараҷаи минуси 7 ҳаст. Генри тақсими метр ва зарби то ҷараёни мо ба 0,5 ампер баробар аст. Радиуси мо 25 сантиметр, 2 зарби 25 мешавад боз 0,5 ва 0,5 бо 0,5 ихтисор мешаванд. Дар охир 4 зарби 12,56 мешавад. 4 зарби 3,14 мешавад 12,56 зарби 10 дар дараҷаи минуси 7 тесла. Яъне ин буд индуксияи майдони магнитӣ дар маркази ҳалқа. Формулаи онро исбот накардем, чунки мо дар яке аз наворҳои қаблина албатта ин формуларо аллакай исбот кардем. Акнун мегузарем ба ҳалли масъалаи ҳафтум. Дар ин ҷо бинед, баъди кадом вақт бо ҳиссаи давр энергияи майдони электрикӣ дар контури лапиш назар ба магнитияш 3 маротиба меафзояд. Тести ҳафтум. Фарз мекунем, ки мо дорем энергияи майдони магнитӣ ва дорем энергияи майдони электрикӣ. Баъди кадом ҳиссаи вақти т, яъне бо ҳиссаи давр, баъди кадом вақт энергияи майдони электрикӣ дар контури лапиш назар ба майдони магнитияш 3 маротиба зиёд мешавад. Энергияи майдони электрикӣ баробар мешавад ба 3 маротиба энергияи майдони магнитӣ. Ва акнун ба ҳалли он мепартозем. Баъди чӣ қадар вақт нисбат ба давр, яъне т тақсими т калонро мо бояд пайдо кунем. Албатта мо медонем, ки энергияи пурраи майдон ин мешавад энергияи электрикӣ ҷамъи энергияи майдони магнитӣ. Ва дар ин ҷо, дар ана ин ҷо мо дорем энергияи майдони магнитӣ баробар аст ба энергияи майдони электрикӣ тақсими 3. Пас дар ана ҳамин формула Онро оварда мегузорем. Яъне W баробар аст, энергияи пурра баробар аст ба дар ана ҳамон лаҳзаи вақт энергия баробар мешавад ба энергияи электрикӣ ҷамъи энергияи магнитӣ. Аммо дар ҷои энергияи магнитӣ мо энергияи электрикӣ тақсими 3-ро мегузорем, ҳосил мекунем 4 тақсими 3 энергияи электрикӣ. Акнун мо медонем, ки энергияи электрикӣ мувофиқи формулаи 3 U квадрат тақсими 2 ҳисоб карда мешавад ва энергияи электрикӣ дар аввал энергияи пурра баробар буд ба энергияи электрикӣ пурра дар аввал, энергияи электрикӣ максималӣ, яъне пас ин баробар мешавад ба 3 U максималӣ квадрат тақсими 2 ва ҳангоми қимати максималӣ гирифтани энергияи электрикӣ энергияи магнитӣ ба 0 баробар мешавад, мисли ҳамоне ки гӯё ки ҳангоми ягон санг ба замин афтидан, ҳангоми энергияи кинетикии он қимати максималӣ гирифтан, энергияи потенсиалиаш қимати минималӣ, яъне ба 0 баробар мешавад. Дар ин ҷо ҳам мисли ҳамон аст. Ва мо ба ҳамин монанд як масъала кор кардем аллакай, дар он ҷо дар бораи энергияи кинетикӣ ва потенсиалӣ гуфта шуда буд. Ва акнун медонем, ки дар ин ҷо шиддати мо мувофиқ қонуни косинусҳо тағйир меёбад. U баробари U косинуси омега т ё ин ки U косинуси бахшиш, дар ин ҷо U баробари U макс косинуси омега т ё ин ки U макс косинуси омегаи мо ин 2 пи мешавад тақсими т калон боз т хурд. Акнун метавонем ана инро дар формулаи аз формулаҳои бологӣ, аз қонуни бақои энергия, яъне ин энергия ба ин энергия баробар мешавад, гуфта ҳосил кунем. 4 тақсими 3 энергияи электрикӣ баробар аст ба энергияи электрикии максималӣ ё ин ки 4 тақсими 3 c u квадрат тақсими 2 баробар аст ба c u максималӣ квадрат тақсими 2. Акнун дар ин ҷо ин формуларо ман аз ин ҷо идома медиҳам. 4 тақсими 3, 4 тақсими 3, 3 ва дар ин ҷо ғунҷоишҳо бо дуҳо ихтисор мешаванд, мемонад u квадрат баробар аст ба u максималӣ квадрат. Пас дар ин ҷо формулаи u-ро мегузорем 4 тақсими 3, u мо ин u максималӣ косинуси 2 пи т тақсими т дар квадрат баробари u максималӣ дар квадрат. Пас ҳосил мекунем 4 тақсими 3 u максималӣ квадрат косинус квадрати 2 пи т тақсими т калон баробар аст ба u максималӣ квадрат. Ва дар ин ҷо аз ин ҷо ман идома медиҳам. U максималӣ дар квадрат ва u максималӣ дар квадрат ихтисор мешаванд, мемонад 4 тақсими 3 косинус квадрат пи т ва 4 тақсими 3-ро ба он тараф мегузаронем, мешавад косинуси квадрати 2 пи т тақсими т калон, ин баробар аст ба 3 тақсими 4, яъне косинус квадрати ягон адад ба 3 тақсими 4 баробар мешавад. Пас косинуси ҳамон адад, косинуси ҳамон адад, косинуси 2 пи т тақсими т баробар мешавад ба решаи 3 тақсими 4 ё ин ки решаи 3 тақсими 2. Ва албатта ин косинуси 60 градус мебошад, решаи 3 тақсими 2 ё ин ки 0 аз 1000 0 аз 0.866, ин решаи ин косинуси 60 градус ё ин ки косинуси пи тақсими 6 мешавад, пи тақсими 3 мешавад. Ва не, косинуси пи тақсими 6, чун косинуси 60 градус 1 тақсими 2 мешавад ва косинуси 30 градус бошад, ин решаи 3 тақсими 2 мешавад. Барои ҳамин яъне косинуси пи тақсими 6 баробари решаи 3 тақсими 2 дорем ва идома медиҳем. Яъне косинуси чанд дараҷаи мо ба решаи се тақсими ду баробар мешавад? Косинуси пи тақсими шаши мо. Пас чӣ тавре ки мебинем, дар ҷои дар ин ҷо пи тақсими шаш дорем, дар ин ҷо ду пи т тақсими т. Инро менависем. Яъне ду пи т тақсими т калон баробар аст ба пи тақсими шаш. Аз ин ҷо т тақсими т калонро ҳосил мекунем. Ин мешавад т калон як тақсими дувоздаҳ. Як тақсими дувоздаҳ. Яъне ҳангоми т баробар шудан ба як тақсими дувоздаҳ т калон, яъне ҳангоми вақтамон ба як тақсими дувоздаҳ ҳиссаи давр баробар шудан, энергияи майдони электрикӣ назар ба энергияи майдони магнитӣ се маротиба зиёд мешавад. Акнун дар ин ҷо масъалаи ояндаро мебинем. Дар ин ҷо гуфта шудааст, ки предмет пеш аз линзаи парокандакунанда дар масофаи 99 f, масофаи конунии линза f баробари 100 метр ҷойгир аст. Тасвири мавҳуми он дар кадом масофа аз линза воқеъ аст? Предмет на, дар ин ҷо хайр шарташ ба русӣ гуфта шудааст. Акнун мо ба ҳалли ин мепардозем. Мо линзаи парокандакунанда дорем. Линзаи парокандакунанда, албатта он дар расм чунин тасвир карда мешавад ва агар мо тасвири предметро дар ин сохтанӣ бошем, фарз кардем ки ана ҳамин предмет мебошад, ин бошад масофаи фокуси f. Ягон нуре ки аз предмет ба маркази линза мегузарад, ин нур албатта намешиканад. Ва биёед ман расмро каме калонтар тасвир мекунам. Акнун мо дорем линза, онро биёед бо хати сабз тасвир мекунем ва ин меҳвари линза аст. Худи линзаро бо фарз кардем бо хати сурх тасвир мекунем ва ана ҳамин линзаи мо албатта линзаи мо парокандакунанда аст. Он дар расм чунин тасвир карда мешавад ва дорем мо ягон предмети дорем дар ин ҷо ки предмети АБ. Акнун тасвири ана ҳамин предметро бояд созем дар линза. Нуре ки аз маркази линза мегузарад намешиканад ва аммо нуре ки аз маркази линза мегузарад намешиканад. Дар ин ҷо аз ман каме мушкилиҳо. Нуре ки аз фарз кардем ки параллелан ба меҳвари асосии линза меравад, биёед аввал масофаи фокусии ана ҳамин линзаро муайян мекунем. Фарз кардем ки ана ҳамин ҷо мо ягон f дорем. Дар ин ҷо ягон f дорем ва ана ҳамин нуре ки аз ин ҷо меравад, ин нур намешиканад, аммо нуре ки аз ин ҷо меравад дар давоми хате ки аз фокус меравад, дар давоми ана ҳамон хат, яъне дар давоми ана ҳамин хат идома меёбад. Биёед онро бо чунин хат ишора мекунем. Дар давоми ана ҳамон хат инъикос мешавад. Яъне ин сохтани тасвир дар линза буд. Акнун ба қисми ҳалли масъала мегузарем. Ба қисми ҳалли маҳз ҳамин масъала мегузарем ва барои умуман формулаи линзаи тунук, формулаи умумиаш чунин аст. 1 тақсими F дар инҷо плюс минус дорем, боз баробар 1 тақсими D плюс минуси 1 тақсими F. Ва барои линзаи ҷамъоваранда, барои линзаи ҷамъоваранда мо дорем ана ҳамин аломатҳои мусбати онро интихоб мекунем. 1 тақсими F баробари 1 тақсими D ҷамъи 1 тақсими F хурд. Ва барои парокандакунанда бошад парокандакунанда мо ин формуларо истифода мебарем. Минус 1 тақсими F баробар аст ба 1 тақсими D минус 1 тақсими F. Албатта дар он ҷо ҳолатҳои дигарам во мехӯранд. Ва акнун дар ин масъалаи мо D ба 99 F баробар аст. Мо бояд F хурдро ёбем. Аз ин формула мо бояд аз ин формула истифода бурда F хурдро пайдо кунем. Пас 1 тақсими F минус баробар аст ба 1 тақсими D минус 1 тақсими F менависем. Акнун аз ин формула мо бояд F хурдро пайдо кунем. Барои он 1 минус 1 тақсими F-ро ман ба он тараф мегузаронам, мешавад 1 тақсими F, аломаташ иваз мешавад, баробар аст ба. Дар ин тарафи баробарӣ ман 1 тақсими D дорам. Ана ҳамон минус 1 тақсими F-ро ҳам ба ин тараф мегузаронам. Яъне ман онро бо минус 1 тақсими F хурд ҷой иваз кардам. Мешавад ҷамъи 1 тақсими F. Яъне 1 тақсими F хурди мо он тараф рафт, 1 тақсими F калон ин тараф омад. Як бор дигар мебинем. Бале, дуруст бояд дуруст бошад. Акнун F барои ёфтани F албатта дар инҷо махраҷи умумӣ медиҳем. 1 тақсими F баробар аст ба F ҷамъи D тақсими DF. Акнун F-ро пайдо мекунем. Ин мешавад DF тақсими F ҷамъи D. Акнун қиматҳои ададиро мегузорем. Дар он ҷо F ба 100 метр баробар буд ба фикрам. Дар ин ҷо F баробари 100 метр аст, бале. Яъне F баробар мешавад ба T мо ин 99 F зарби F тақсими 99 F ҷамъи F баробари дар ин ҷо мешавад 99 тақсими 100 F. Ва акнун қиматҳои ададиро мегузорем. 99 тақсими 100 зарби 100 метр ва ин баробар мешавад ба 99 метр. Ин буд ҷавоби тести 8 ё 7, ҳозир мебинем. Ин буд ҷавоби тести 8. Акнун тести 9-ро дида мебароем. Энергияи кинетикии электрон аз кори баровардаш 19 маротиба зиёд аст. Кори бароварди электронро аз сатҳи металл бо электрон-волтҳо ёбед. Энергияи кинетикии электрон аз кори баровардаш 19 маротиба зиёд аст. Биёед дар ин ҷо ин масъаларо кор мекунем. Энергияи кинетикии электрон 19 маротиба аз кори бароварди ҳамон электрон зиёд аст. Кори бароварди электронро аз сатҳи металл бо электронволт пайдо кунем бояд. Энергияи кинетикии электрон аз кори баровардаш 19 маротиба зиёд аст. Кори бароварди электронро аз сатҳи металл ёбед. Дар ин ҷо энергияи фотон, боз ман мегӯям ки чаро дар ин масъала маълумотҳо кофӣ нестанд. Давомашро нахондаам. Агар энергияи фотон 40 электрон-волт бошад, энергияи фотон 40 электрон-волт бошад. Албатта аз формулаи Эйнштейн барои фотоэффект энергияи фотон баробар мешавад ба энергияи кинетикии электрон ҷамъи кори бароварди электрон ва дар ҷои энергияи кинетикӣ мо 19 А мегузорем. Ана ҳаминро оварда мегузорем, ҳосил мекунем энергияи фотон баробар аст ба 19 кори баровард ҷамъи 1 кори баровард. Яъне энергияи фотон мешавад 20 кори баровард. Ва аз ин ҷо агар мо кори баровардро ёбем, ин мешавад энергия тақсими 20, энергияи фотон. Энергияи фотон 40 электрон волт аст, ин мешавад 20 электрон. 40 тақсими 20 ин мешавад 2 электрон волт. 2 электрон волт. Ин буд тести нуҳум, нуҳуми масъалаҳои Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ. Акнун тести даҳумашро бинед. Албатта тестҳои 9 ва 10, ҳатто 8 ҳам, инҳо хеле тестҳои осон буданд. Фақат бояд мо формулаҳоро медонистем. Ва тести 10 низ фақат бо донистани формула тести 10-ро низ ҳал кардан осон аст. Рӯшноӣ бо басомади ню баробари 2 зарби 10 дар дараҷаи 14 герц дар ҳар сония ба сатҳи масоҳаташ 1 сантиметр квадрат меафтад. Ҳар сония, яъне вақти мо 1 сония мебошад. Масоҳати сатҳи мо 1 сантиметри квадрат. Акнун мо бояд интенсивияти рӯшноиро ёбем. Интенсивияти рӯшноӣ. Интенсивият гуфта ин энергияи бар масоҳати сатҳ дар воҳиди вақт афтандаро меномад. Яъне интенсивият ин худ энергияе ки бар масоҳати сатҳ дар воҳиди вақт меафтад. Ин интенсивият номида мешавад. Ва воҳиди интенсивият ин энергия дар воҳиди вақт. Энергия дар воҳиди вақт ин мешавад тавоноӣ дар воҳиди масоҳат. Яъне агар воҳидашро мо ёбем, воҳиди интенсивият ин мешавад ватт тақсими метри квадрат. Аммо барои ҳал кардани ин масъала танҳо донистани ана ҳамин формула кофист ва формулаи Планк энергияи фотон. Энергияи фотон баробар аст ба H ню. Тамом. Танҳо ҳамин ду формуларо дониста мо метавонем ки ба осонӣ ин масъаларо ҳал кунем. Метавонем дарҳол ҳисоб кунем ё ин ки шумо худатон метавонед ҳисоб-китобашро анҷом диҳед. Интенсивият баробар аст ба дар ҷои энергия ман дар ин ҷо мегузорам, дар ҷои энергия мегузорам формулаи худи энергияро, яъне H ню ва S зарби T бошад, ҳамин тавр бетағйир мемонад. Мувофиқан ҳамин формула шумо метавонед ки ана ҳамин қиматҳоро гузошта дар ин ҷо 2 зарби 10 дараҷаи 14 1 сантиметр квадрат ва ҳар як сония, яъне T баробар 1 сония мешавад. Ин қиматҳоро гузошта ҷавоби масъаларо ҳисоб кунед. Ин буд тестҳои 5 тести охири Олимпиадаи ҷумҳуриявии хонандагони синфҳои 11. То наворҳои оянда шоду пирӯз бошед, дӯстони азизу гиромӣ.